ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам, ҳаводории канал ва инчунин мардуми сомониён. рости гап намедонам, амирӯз ман аз рӯзе ки ҳамин роҳи Зарафшон обод шудагӣ ҳастааст, бо ҳамон роҳ баромада мефураемда аз тарафи Тӯтихола. рости ҳанӯз як кадомер ба ҳамин роҳи худмо гем байни ҳамин қишлоқ ва маҳаллии Тӯтихола ҳамин роҳ буром ки дар ҳамин роҳ ҳамихел шағалҳо холӣ кардагӣ. рости гап намедонам кадоме хоб дида бошад ё намедонам чӣ бошад, ё ин ки воқеан ҳамин роҳ дар дилошон таъмир карданӣ бошанд чӣ. ҳамихел шағал ҳозир қарор дорам ман дар пеши бригади сеюм ҳамихел шағалҳо рехта буромсодиам. ҳамин хулосаи гап ҳамин ки кадоме хоб дидааст. лем худованд давлати зиёдӣ кунад, касе ки набошад як хайри ҷория кард дар ҳамин роҳи Сомониён. ҳамин шағалҳои карьерни шағал қатъи ҳамихел имсол нақшаи шағалпӯш кардани ҳамин роҳ будааст. ки ҳарчи ки ҳаст ҳамин роҳа аз ҳамин оғози назди бригади панҷум аст, ҳамун сар кард то Тӯтихолара, то ҳамин ҷои вайронашон шағалпӯш карда мебуромидем. худованд давлатошон зиёда кунад, сафи чунин шахсиятҳоро дар ҷамъияти мо зиёда гардонад, то ин ки вақте ки ҳамин гуна шахсиятҳо дар ҷамъият як саҳми арзанди худаш мегузорад, мебинед ки ватани азиз обод шудааст. дуо кунед инчи шумо дӯсто ва баъзеҳо шояд ягон хел гапҳо зананд, комментариҳо нависанд ки ин асфал намешавад. аку ба мақсад мерасанд, мегӯянд ҳамон бузурго ҷӯёи кор оҳиста оҳиста. имсол иншоалло агарчи шағалпӯш ҳам шавад, ба ҳар ҳол хело ҳамвор мешуд, як мардум ба роҳат баромада мефурояд. ҳаминҷа дӯсто ба роҳат баромада мефурояд дӯсто. хулоса хостам ҳамин хабар ба саҳми бинандаҳои канали ман ки бисёртар ҳамин роҳ мепурсанд ки ҳамон роҳи Сомониён байни Тӯтихола Сомониён чӣ шуд гуфта бисёр мепурсанд. аммо хостам ҳамин аз ҳамин хабар шумо низ хабардор бошеду донед ки ҳамихел шахсиятҳо ҳаст. агарчи рости гап аз номашон гирифтан худдорӣ кардем, худо нигаҳдоршон бошад. бо хайр гуфтем як кори хайр аст, ин аст ба ҳар ҳол бо соҳиби хайрам ба шумо маълум мешавад, аз наздикотон мепурсед. ҳаракат кунед, ҳамихел саҳми арзандотона гузоред. дар кадом ҳолате ки набошед шумо, дар кадом ҷамъияте ки набошед, ҳаракат кунед як кори хайр аз шумо боқӣ монад, номи нектон дар ҳар ҷо боқӣ монад. дӯстони азизи мо, агарчи дар ин навор шояд навори мо на он қадар зебо бошад, ба ҳар ҳол умедвор ҳастам ки ба шумо писанд меояд.
فقط دوستا باقی سربلند و خانواده باشه، دعاگو باشه دوستان.